любитель эфка ҳами бекорчиё бошад тамошо накун, мана ҳақорат нати аҳуда беҳуда. ин седанчия тамошо кун. ҳами хес ҳақ таъриф каросиян ки худам ҳайрон мондам. мана ту мошинча ранг бутулка, чашка 100%. даже мегӯям ки краска хӯрдагишне. ёмайён, мана ту мошин. балонуша бин напанав. ягон ҷош ба кораш нест. хадавои ҷонон 100%. бачако нархша мефаҳмӣ ку крӯла мезани. 50,000 сом ба надодам мегӯян, акун намедонам чанд пул метиҳам. мехарам ки тамошо кун. сол 95, мотор 1.6, бензини холикати гаштагӣ, газа дидагӣ набудааст. бовар мекунем? бачако пробега бин родной бошад мя. коробкаш автомат мана. печка дорад, кондитсионер 4 треза. олиш ба сечка дилба задагӣ бошад, омода мегирӣ. сечкаги ҳам олиш мешавад. техосмотр надорад, а? утилизатсияш ҳай. чатанаш даридагӣ не. чашкаҳош ҷонон, 100% гарантия ҳама тараф ба. криловый пломбаш дод бачако. яхта бардорид кани, чӣ хел завдид мешавад. кишка завдид шавад, ҳайфи пул бовар кунед. о ана пол оборот варрика завдид шуд. запаска ҳай, ключ ҳай. о чӣ дар кор туд мана 100%. ягон тосидагӣ ҷош нест. дидем мошини. любители седан боши гӯш кун нархша 55,000 сомон. кам как дига савдо мешавад. кани махрушат марамат кун шаҳри Истаравшанба.